ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав-нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза аз куҷо хона, замин ва квартира қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, квартираҳои фурӯшӣ сарояшон аз территорияи Душанбе, аз территорияи шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исор, шаҳри Бухтар ва инчунин хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе аст, аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи Файзобод, ноҳияи Хӯросон, шаҳри Кӯлоб, Ваҳдат, Исор ва Файзобод дигар тараф аст, ки норӯи рӯдакӣ нархҳои арзон катӣ. Нархҳо сар мешаванд ай 35,000 сомонӣ то нархҳои болора, хеле нархҳои арзон ҳам ҳастанд. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 112 сомонӣ ҳастанд. боз ҳам агар кадоме ки мисол хона, замин дорад, ки барои реклама кардан, мо дар WhatsApp мо рӯй кунем, мо реклама мекунем. Шахсоне ки хонахар ҳастен, ҳамин навора тамошо кунед. Агар ки дар ҳамин навор наёфтед хонаи маъқули, дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор ҳастем, мо пешкаштон мекунем. Мегзарем ба навори имрӯза маромад рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод, дар деҳаи Кӯлчашмаи боло, яъне ки пеши бозори Панҷшанбе бозор. дӯстони азиз, ноҳияи Муъминобод, деҳаи Кӯлчашмаи боло. дӯстони азиз, 8 сотиқ замин массуҳат дорад, ки 4 хона кардагӣ аст, ки 2 хонааш ремонта, 2 хонааш мегӯяд не. обуш пастия, не свет ҳам дӯстони азиз дорад. Аловхона, ҳоҷатхона, дӯстони азиз, обуш мегӯяд 24 соат мега ҳастад. хоб дӯстони азиз, мақсад ки оби чашма ҳам дорад. Пешришта мегӯяд мактаб наздик аст, 400 метр мактаб ҳастад. бо наздиктар 500 метр усту мегӯяд мақсад ки масҷид, балниса мега ҳастад. дӯстони азиз, хоб хай хонара таъмирша дидесен хитом. хоб хонада мегӯяд айни ҳол мегӯяд 4 сола мегӯяд зиндагӣ кардесен. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% аст, пеши бозори Панҷшанбе бозор. дӯстони азиз, хоб ба районам мегӯяд наздик, яъне ки такси меравад меяд дар ин территория. дӯстони азиз, ҳамагӣ 500 хоҷагӣ мегӯяд зиндагӣ дорад. дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 114 000 сомон, ки боз муомила дорад. нархи ҳамин хона 114 000 сомон аст, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 8325 рақамҳои ҳисобишон кор мекард ва дуюмаш рақамҳои расӣ, ахираш 1512 инаш ҳам кор мекард. инаш дар WhatsApp дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволот доред, дар ҳамин рақамҳо шумо занг занем, ба шумо фаҳмода метавонад ва арзонам мекунанд. одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техника хоҳем ки дар фурӯш монад, дар реклама монда, маромад рақамҳои мо дар боло ҳастанд. 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram-ро рӯй кунем, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, хоҳиш ки навор дар рафиқотон падида кунем ва лайкотон назанед, навори моро то охираш тамошо кунем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Зарнисор, доми Мастерок. дӯстони азиз, яъне ки доми Бексабур, ремонтош замонавӣ. духонага квартира ҳастад, ки дар 10 ошона қарор дорад. доми 20 ошона ҳастад, ки 41 квадрат зиёдтарак ҳастад, таи 46 квадрат. дӯстони азиз, об светшам ҳастад. уже якум блокша мегӯяд лифтша часпонда, дуюм блокша мегӯяд часпонда. ин блоки ё сеюм ҳастад, яъне ки ба наздикӣ уже сумшам ҷамъ карда, лифтшам уже мечаспонад. дӯстони азиз, ремонтош ҳамаш замони аст, бози ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳем, бо диққат гӯш кунем. хоб дӯстони духонага гуфтем, дар 10 ошона. дӯстони азиз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. хоб лифтш ба қарибӣ мечаспонанд. хоб перегардкош мегӯяд бо ғишти пухта кардагӣ аст. электромонтаж ҳамаш евра. дӯстони азиз, шкатуркаш мегӯяд ҳамашро под маяк задагӣ. дӯстони азиз, хоб дуқавата мегӯяд мақсад ки хоб трезаҳои пластикӣ дуқавата. дӯстони азиз, яъне ки дуқавата оина дорад задагӣ астем. хоб ҳамаси качественный мегӯяд кардагӣ астем, яъне ки расхода мегӯяд калон кардагӣ астем. ва дӯстони азиз, дастсрочна мегӯяд квартира фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ, боз камтар муомила мешавад, бисёр не камтар муомила мешавад. дӯстони азиз, ногуфтанам ки квартира фақат фурӯши алиш намешавад. хоб шаҳри Душанбе, дар Зарнисор, доми Мастерок. дӯстони азиз, инҷода қарор дорад. уже лифтша сеюм блок дай, ҳамин лифтша уже ба қарибӣ уже мечаспонанд, сумша ҷамъ кардагиам. оиди квартира шумо ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед, агар барои фаҳмидани худатон, рақамҳо поёмда аст, мегафон, ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар ин рақамҳо WhatsApp дорад. то қад суми хоҳед 320 боз камтар муомила мешавад, фақат барои харидории аниқ. ҳуҷҷат дорад, фақат срочна то қад суми хоҳед маромад занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи восеъ, кӯчаи Ҷомӣ.
4 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки об свет ҳастае, ремонтош дӯстон аз замонавӣ ҳастае. боз калидор баня кухня мегӯяд дар дуруш ҳаст дӯстони азиз. боз дар берун ҳаст ҷои газхона, ҳезумхона дӯстони азиз, мақсад дигар чои лозимӣ дорад. хоб дар ноҳияи восеъ кӯчаи ҷомида. ремонтош хеле замонавӣ, гидаш пои меход маҳкам дар роҳ часпондагӣ ҳастае. бо маълумотҳои пурраша мегирем. хона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 317 000 сомонӣ ки боз мақсад муомила мешавад. ин нарха соҳибшон худашон мондагианд. 317 нархи хона бо муомила мешавад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволоти дар рақамҳои поёмда ҳастае, занг занед, маълумоти пурраша гиред. дӯстон азиз, ногуфта намона шумодам агарам хали хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, барои реклама кардан, мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram. ҳамаашда реклама мекунем. рақамон барои реклама кардан дар боло 2020 WhatsApp, имо Telegram пайваст шуда рӯйкунем, реклама мекунем. Лайк казанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастае. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохта тарафи аэропорта. 4 сотиқ замин масоат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъминам. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня дӯстона дорад. хона мегӯяд бо чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. акр чӣ дорад дар дуруни хона намедонам, бохтон мақсад ки мепурсед мегирем. дӯстони азиз, хона мегӯяд дастроошна фурӯхта мешавад бо нархи 440 000 сомонӣ ҳастае ки боз муомила мешавад. кадом кӯча, кадом маҳалла дӯстон азиз гуҷои аэропорт ҳастае, тариқи телефонтон маълумоти иловагиша мегирем. то қад суми холия мегӯяд алиш палиш мегӯяд намешавад. дӯстони азиз, шахсоне ки мехарад омада хонаро аз пеш бинам, муомилааш мешавад, бо чизи чораш фурӯхта мешавад. ин рақамҳои телефони соҳибшон марама шахсоне ки мехарем занг занем. одамое ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маҳфулӣ ки наёфта бошед, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона ёки замину квартира дар кор ҳастем, мо аз фурӯшондаҳо дар видеои оянда пешкашон мекунем. фақат дар комментария нависем. ва дӯстони азиз, дастгиритона фаромӯш ки лайкҳои бепул занед, навора дар рафиқотон ва дар дӯстои худтон падисаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда, дар деҳаи Баракат, яъне ки Қаҳрамон. 6 сотиқ замин масоат дорад ки 2 хона кардагӣ ҳастае ки хона дӯстон коробкасе болош пӯшодагӣ ҳастае, фақат шкатор, монтаж, рангор ҳамин хел кормондагӣ ҳастае. дигар чиzoш асон кардагия гид ванаш маҳкам. барашта ошхона баня ҳамин хел чизо дорад дӯстон азиз. инашам ҳамашро беримон обшин коробка, фақат болош пӯшондагӣ. 2 хона дастрош намегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 120 000 сомонӣ ҳастае, бо ягон чи муомила мешавад. нархи ҳамин хона 120 бо муомила мешавад. оиди хона ягон маълумот хоҳед, ягон саволоти дар рақамҳои поёмда ҳастае ва билом, занг занед, маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, срочное, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, кӯчаи Навда, песи масҷид. якхонага квартира ҳастае ки дар сеюм мушина қарор дорад, 36 квадрати метре. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухня, термис, ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз, терезаҳо, решоткаи оҳанӣ гирифтагӣ, пеши гимназия дӯстони азиз, бозор наздик. ҳамин хел маълумотҳо аст дӯстони азиз. хоб документош мегӯяд 100% аст дӯстони азиз. хоб масҷид, мактаб, гимназия дар пеши хона аст домда. хоб кондитсионер, кухня, гарнитур, термис, телевизор ҳамааш мегӯяд хатиш мегӯяд падарка. якхонага фақат 36 квадрат дӯстони азиз, дастрош нафурӯшӣ. нархаш мегӯяд 295 000 сомонӣ аст, бо муомила мешавад. 295 бо муомила мешавад. дӯстон азиз, дом чанд ошона ҳастае, чӣ хел ҳастае, дар куҷо ҳастае, бо худтон маълумоти пурра айниқша аз рақамҳои поёмда мегафон ҳаста мегирем. то қад суми холия мегӯяд, шахсоне ки мехарем марҳамат дар занг занед, маълумоти пурраша бо гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, яъне ки бозорчаи Гулистон. духонага квартира ҳастае ки дар якум мушина қарор дорад, 64 квадрати метре. ремонтош замонавӣ хуб, мақсад ки зиндагӣ мекунӣ, бо об свет таъмин аст дӯстони азиз, пеши садик мегӯяд дӯстони азиз. хоб мебелошам мегӯяд қатиш метем дӯстони азиз. нархи квартира мегӯяд 330 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мешавад. шаҳри Ваҳдат, бозорчаи Гулистон дӯстони азиз. нархи квартира 30 бо муомила дорад, мебелошам мегӯяд қатиш места. оиди хона ягон маълумот хоҳед, оиди квартира ягон савол дошта бошед барои фаҳмидани худатон, дар рақамҳои поёмда мақсад ки мегафонда занг занед, маълумоти пурраша гирем. дӯстон азиз, одамое ки дори хонаи фурӯшӣ, хона ки реклама кардан, дар WhatsApp партон реклама мекунем. одамое ки мисол хона харастен, дар комментария нависен, мо дар видеои оянда пешкаш мекунем.
чақе ки шумо дастгирӣ кардаем, мо ҳамқа хонаҳои навна бари шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Каратоюгистки дӯстона дуюм кӯча, яъне ки заминҳои навда. хоб 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастад ки хона коробка аст бо ғишти пухта карда дӯстони азиз. Якта калидор мега дорад, якта ҳамом мега дар дуруш ҳастай ва 4 сотиқ дига замин аст дӯстони азиз. Айроҳи калон мега тақрибан мега 2 километр мега дарунтар ҳастай. 2-3 минута роҳ аз роҳи калон. Маршрут мега ин тарафо мебиём мега такси мебиём мошин роҳ, яъне ки роҳи мошингар дорад. Ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Каратоюгистки дуюм кӯча, кӯчаи заминҳои нав. дӯстон азиз чиқар дидон хай хона коробка суратошам кам аст, нархаш мега 235 сомонӣ аст, боз мақсад ки муомила доштаем. нархи 235 та савдо дорад. агар ки мисол маъқул шуда боша шумо да метавонед ки рақамҳои соҳибшуда занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибаш гирен. инаша тоқа суми хӯлия мега, фақат срочная марамат тамос гирен. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар дӯстии Халқо марказ. Духонага квартира ҳастай дӯстони азиз, дар сеюм мушоина қарор дорад 41 квадрати метре. боб свет таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, хона мега люкс ремонт аст дӯстони азиз. бо ҳамаи чизи чораш мега дӯстони азиз фурӯхта мешавад. бо худтон маълумотша мегирен. ҳамсояҳои хуб, ҷойи хуб дӯстони азиз, пеши мактаб, Садиқ Аминҷон ва дигар маълумотҳои пурра дӯстони худтон мегирен. нархи квартира мега 390 000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. нархи ҳамин квартира 390 бо савдо дорад. хай хона мисол хушрӯак фасон ремонт кардагӣ. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ дар рақамҳои поёни дӯстони азиз занг занед, маълумотша гиред. инашам то қасуми хӯлия аст, омода мега аз пеш бинен. агар ки маҳқултон шуд муомила мекунед, доми нав аст, марамат занг занед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши бозори Ҳисор дӯстони азиз, яъне ки Гидроразоил. духонага квартира ҳастай ки дар 5 мошина қарор дорад 46 квадрати метре. ремонтош ремонтҳои замонави дӯстони азиз, маркази шаҳрда, пеши бозори Ҳисорда. хоб дар 5 мошина 46 квадрат ремонтҳои замонави бо обсвои таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дигар чойлӯзмӣ. нархи квартира 265 000 сомонӣ. хоб рақамҳо даста дар поёни видео ҳастай. кадоме ки мехоҳад ягон маълумоту иловагӣ аниқтар кардам, дар ҳамин рақамҳои дӯстони азиз бо занг занед. бо ҳамин хел вариант квартира бо чанд та дига ҳам доштиам, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо маълумотша гиред. рақамҳои мисол ки ҳамин хонаҳо ки обши дар ҳамин рақамҳо бо мақсад ки айда қиматҳоро квартираам доштиам. кадоме даки агар ин мувофиқ нест, дар ҳамин рақамҳо занг занед. бо дигар вариантҳо квартира доштан аз шаҳри Ҳисор марамат занг занед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи замини фурӯшӣ ҳастай дӯстон ки замини хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Сумбулаи ҷамоати деҳоти Бандар. дӯстони азиз 9 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хонача кардагӣ ҳастай ки бо фундаментҳо рехтагӣ ҳастай. нархаш мегӯяд ҳамагӣ 36 000 сомонӣ ҳастай, боз муомила дорад. хоб дӯстони азиз ҳамин хел маълумот ҳастай. 9 сотиқ замин ду хонача кардагӣ ҳастай, бо веремика дӯстони азиз дорад. хайнам хели маълумоту об мегӯяд, дар қарибиш мегӯяд дарё дӯстони азиз ҳамагӣ 300 метр ҳастай. светам хай доштаем. хай обшинам хели временка гӯем ҳам хели дӯстони азиз, нархаш 36 дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Сумбула, ҷамоати деҳоти Бандарда. рақамҳои соҳибшон ҳастай мондага мега билайнай. нархи ҳамин замин ҳамин временка 36 та марамат метавонед занг занед. шахсоне ки хона замин квартира чизе ки барои фурӯш дорем, барои реклама кардам, дар рақамҳои болобуда 20 та реклама мекунем. лайк аз дӯстони азиз навора та охир тамошо кунед. касе ки мисол дорад хона мо реклама мекунем, кадоме ки хона харид дар комментария пешкаш мекунем. ин буд навори рӯзаи мо то видеои оянда.